каримзода саъди ғафур вазири кишоварзии тоҷикистон таъин гардид. ӯ дар ин мақом сулаймон зиёзодаро иваз кард. бино ба иттилои як манбаъ аз ҳукумати кишвар ба сомонаи пресс-диҷӣ, ин таъинот бо фармони президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон имрӯз 26 январ сурат гирифтааст. сулаймон зиёзода ки то ин дам вазири кишоварзӣ буд, ба симати муовини сарвазири тоҷикистон таъин шудааст. табре аз маълумотномаи саъди каримзода бармеояд, ӯ 12 августи соли 1969 дар шаҳри душанбе таваллуд шуд. ӯ соли 1986 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 30 шаҳри душанберо хатм намуда, худи ҳамон сол ба донишгоҳи аграрии тоҷикистон дохил шудааст. номзади илмҳои биологӣ мебошад. аз соли 1998 ҳамчун агроном дар намояндагии ташкилоти ғайридавлатии олмонии агроаксияи олмон то соли 2007 ифои вазифа намудааст. солҳои 2007-2011 дар агентии ҷопон оид ба ҳамкориҳои байналмилалӣ ба ҳайси ҳамоҳангсози барномаҳо кор кардааст. аз моҳи сентябри соли 2011 то моҳи апрели соли 2012 дар вазифаи мушовири байналмилалии маркази идораи лоиҳа оид ба ҳалли қарзҳои хоҷагиҳои пахтакор ва рушди устувори соҳаи пахтакорӣ фаъолият кардааст. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 431 аз 31 августи соли 2012 дар вазифаи директори муассисаи давлатии маркази идораи лоиҳаи рушди чорводорӣ ва чароғоҳҳо то 27 январи соли 2020 фаъолияти пурсамар дошта, барои рушди соҳа саҳм гузоштааст. аз 27 январи соли 2020 то ин замон дар симати муовини аввали вазири кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият кардааст.